Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Хуш омадед ба канали мо. Духтарое, ки нав дар канали мо меҳмон шудагин, ба ҳамаи шумо хуш омадед мегӯм. Умедворам, ки канали мо барои шумо писанд меояду то охир моро дастгирӣ мекунед. Духтаро, чӣ хеле ки диден, мода ҳаво бигем борон борид, беҳад борони хушрӯ борид. Ҳамин рӯзи дароз бигем борон борид, то ҳозира борон давом додестай. Иҷа чӣ хеле ки мебинед духтаро, мо да саҳарай шаб да дашиқа барои кӯдако инами шоколатакоро оварда, шоколати ҳархела гуфта бихӯранд. Ҳамин ҳар шаб да дашт ячина ячи меёра барои кӯдако сюрприз мекунад. Иҷа барои кӯдако инамиро оварда ки бихӯранд. Якем духтаро, чӣ хеле ки гуфтам маззашон нестаю, қа намехӯранд. Беҳад шоколатакҳои хушрӯи бамазза. Гуфтани будам духтаро, ки влоги ма рафтан мегираву, камтар гап мезанам. Дар бораи бачаҷонам чӣ хеле ки видеои гузаштада дида будед, маззашон набуд. ҳазор раҳмат барои суханҳои нектон, барои иқа пурсиданотон, барои маслиҳатотон духтаро. беҳад хурсанд шидам, хушҳол шидам. бо як бор дигар раҳмат мегӯм, ки чӣ қадар маслиҳатҳои хуб додед. Гуфтани будам духтаро, ки ай урӯзахай мо влоги чанд рӯзаро бигем мисол чанд рӯзаро кам кам видео мекунем, ё ки баъд монтаж мекунем. Барои ҳамо кӯдакома дорувошона додум. Шукронаи Аллоҳ, ки беҳтар шиданд. Температурашон бигем пасттар шидай. Температураи баландам надорам, барои чӣ ки қуртақошонам сустарак шидай. Шукронаи Аллоҳ. Чӣ хеле ки мегӯям, худованд худаш дарда метиҳад, бо шифошам метиҳад. Иҷа духтаро, чӣ хеле ки мебинен, дадаш асал овардай, асали тоза навистагиай. Ман намедонам, ки асали тоза ё ки тоза нестай духтаро. Шумо чӣ хеле мефаҳмед, ки асал тоза ё ки не? Инамихе дӯстони азиз, иҷа бачаҷони манро асал додам камтар барои қуртақош. Намедонам фоида мекарда бошад, зарар мекарда бошад. Иҷа чашмакҳои бачаи ман варамай. Вкус нагуфтестай. Бо як қошиқи дига метиҳимша. Гуфтани будам духтаро, ки камтар дар бораи духтур. Шумо гуфтед, ки шумо полис надоред. Не духтаро, полис надорем. Баъд гуфтед, ки скори занг мезадед. Духтаро, агар ман скорам занг мезадам, скори меомад, ягон фоидаша намерасонд, ё ки таст медошт, дору медод, ё ки укол мекард. Ҳамиқа се равонот духтурда мерафтед. иҷа духтаро, чӣ хеле ки мебинед, доруи цефикон барои таспай айрам доштум. Гуфтед, ки бигирен свечаям свечай. баъд доруи нурофен барои тасп, баъд иҷа парацетамол барои тасп бо таблеткаша духтаро. Ман чанд намуд ҳамин чӣ доруере ки дар комментария шумо навистед духтаро, ман ҳамаи ҳаморо доштум. Барои ҳамо раҳмат барои маслиҳатотон, ҳамаша ба назар гирифтам. баъд гуфтани будам духтаро, ки ман чӣ рафтам, барои чӣ мо сразу поёни дом нарафтем духтаро. иҷа мери запс мекунӣ, ё пагашта, ё ки пагаи дигашта, баъд мегӯянд, ки духтур меояд. Бароям ман гуфтам, ки як набисем ждат накунем. Бароям поликлиника рафтем, ки ждат накарда сразу кӯдакоро қабул кунанд. Духтаро, ҳеҷ вақт мо бепул накардаем, моро бепулам қабул намекунанд. Барои чӣ ки мо ҳама вақт поликлиника, тамоми духтурам биравем, мо ҳама вақт платни мерем. Барои чӣ ки мо полис надорем. Инамихе духтаро, ман пригрифкаҳои кӯдакомам кардагим 2500, фақат ҳамаш ба платни духтаро. Барои ҳамон поёни домда рафтем, ки нарафтам аввал сразу поликлиника рафтам, ки бе очират мисол плабитума кӯдакоро сразу бинанд, ман ждат накунем, ки ҳам мутаассифона қабул накарданд. баъд поёни дом омадам. Хайрият, ки ҳамон рӯз вай духтурам запис доштай, гуфт, ки бегаҳ биёед то соати 5. баъд соати 5:20 буд, ҳамихе буд, ман запис кардаму рафтам. Инамихе дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам духтаро, меҳмоное, ки нав дар канали ма меҳмон шудед, як бор дигар хуш омадед мегӯм. Умедворам, ки канали ма ба шумо писанд меояду то охира моро дастгирӣ мекунед. гуфтани будам иҷа, ки духтаро, ман камтар питса, мини питса тайёр кардистам барои кӯдако. Чӣ хеле ки диден, хамирша аллакай тайёр. Чӣ хеле ки диден духтаро, ман аллакай хамирша тайёр
кардам. Барои хамири питсам 1 стакан ширагарм андохтаму, баъд 1 қошиқи дига шакар ҳамроҳ кардам, дрӯжа ҳамроҳ кардам, камтар ба бигем орд ҳамроҳ кардам, мондум, дрӯжаам дам кард. 5 минут мондум, дрӯжаам дам кард. Баъд 2 қошиқи дига равған ҳамроҳ кардаму, агар хато накунам 2 қошиқи дига равған ҳамроҳ кардам. Намакша соз кардам ба ҳамаи хамирма, яъне мехе шӯрида гирифтам, мондум расид духтаро. Намиҷа чӣ хеле ки мебинен ҳамаи начинкоша пешакӣ тайёр карда мондум. Намехе тинакш мекунаму, баъд чӣ мекунамша? Беҳад питсаи хушрӯ меояд, хушхӯр меояд, мулоимак меша. Ҳатман духтаро тайёр кунед шуморо. Чӣ хеле ки мебинен. Шумо да духтаро чӣ навигарӣ? Чӣ хеле мегӯянд, чӣ навигарӣ дар тарафҳои шумо? Намехе дӯстони азиз, шукронаи Аллоҳ ки бачаҷоно камтар беҳбудӣ шидиянд, камтар созтар шидиянд, беҳад хахирсанд шиданд. Меги чӣ хеле ки мегӯянд, худованд шифошон метиҳад. Некем ха модар то соз шидани фарзандша мисол зиқӣ мекуниву переживат мекунӣ ки соз шава гуфта, бовар кунед ами температурашон беҳад тарсондак, айрӯи қиртақай шуморо наменавистем ки қиртақ айрӯи қиртақ меша. Ҳо духтаро, қиртақ айрӯи қиртақ меша. Ҳам ба ма бе назначени духтур ҳеҷ вақт ай пеши қадам духтаро ма ягон дорурае хе наметиҳам. Ҳамеша ма ба назначени духтур кор мекунам, барои чӣ ки хай кӯдаканд, намедонӣ ки организмшон чӣ хелае, оё ҳамун дорура мебардорад, бардошт карда метавонанд, наметавонанд. Ҳам ба кӯдакои ма аллергия доранд бисёр вақт. Барои ҳамон бигем ки беҳад метарсам духтаро. Намехе духтаро видеои ма дуру дарозтар буда, не ки ма калтатарш кардам, барои чӣ ки камтар бо уборка карда будам. Аввал видео кардам, бо дидам ки видео дуру дароз шид. Иҷа духтаро чӣ хеле ки мебинед, ма 2 питсаша чӣ кардагим, ҳам помидор мондум, ҳам баргалски мондум барои аҳмаҷон. 2ташай, 3ташай ҳамихе кардам. 3таи дигаша бе помидору бе баргалски барои эмомалиҷон кардам. Барои чӣ ки эмомалиҷон намехӯра. Агар бинам помидор ё ки баргалски ҷудо карда мебурӯра, не ки ба фикри ман агар бо помидор баргалски монӣ беҳад чӣ меша, мулоимаки хушрӯ меояд. Иҷа дар тафтун ма дар ҳарорати 200 дараҷа гармӣ мондум. Ним саата тайёр шид духтаро. 25 қариба 30 минута тайёр шида духтаро. Намехе дӯстони азиз, дар ҳамиҷа питсои ма тайёр шид. Беҳад мулоими хушрӯ омадагиай. Бачаҷоно иштиҳо надоштанд, не ки шукронаи Аллоҳ ки хӯрданд. Намехе дӯстони азиз, дар ҳамиҷа ма видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман фикротонро нависен. Раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои суханҳои нектон, барои маслиҳатҳои хубтон. Дар ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед. Худованди меҳрубон ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад.